салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако навори имрӯз аст анами намуди ҷемпирҳои ангоркагӣ духтаро ду тарафа ини намудаш. Размеро духтаро 46 пуш то 52-54 пуш ҳам мешавад. Ду таранг дора духтаро сиёҳу не баклаҷанови. Сиёҳш камта дароса ишкалдотара иш 230 сомона духтаро. Размер надорад, стандарта 46-52 пуш метонад. Ана ё духтаро 260 сомониай. Размерошон ай 48 гуфтем. Ай 50 то 56. Ай 50 то 58 пуша неёш мешаванд духтаро. Материалшон ангоркая. Ангоркай хушру духтаро дароза кан 90 см, 80 ам халиян. Остинашон короткий тарай. Тречтер ки мешад ам халине. ин духтаро то ам ҷара ам хел. Нархошон як хел. ин ё духтаро бе остин. Некасе харидораи марҳамат рақамои мо дар рӯи экран дастафка дорем духтаро. Ба духтарако остинашон снимаеши? Снимаеши ду тарафа. Духтаро ино омадагиан остинашон снимаеши баъд ду тарафан духтаро ҳам мехдор ҳам ҳаст ҳам ба мех ҳасту ҳам бе мех мехошон снимаеши мехошон снимаеши ду тарафа пушида меша духтаро тугума катян материалошон ангоркай духтаро хушру як умр шушта мепушен духтаракои хушру аму қатори боло то ини қатора то анаи коричневия нархошон 280 сомони размери 46 пуш то 52 пуша духтарои хушру мешавад. Духтарако айни фиолетови саркадаги то и барангеш то ини бирӯза коричневи сиё бежеви иёрам 280 сомон буда духтаро размерошон чхалай иёрам стандарт 46 то 54 пуша меша оверсайз духтарако иран ду тарафа ҳа ё ки як тарафа инош духтаро як тарафан уно ду тарафа будан накаса харидораи марҳамат духтарако нигоҳ кунед бо ини намудшо бача омада ё дарозан 80 см мешавад ба хиёлом ё зиёдтар се таранг дорад нархошон духтаро 450 сомони ё туркишан духтаро бишкек узбек не диде се таранг дорад духтарои хушро накасе харидораи марҳамат духтарако бо ини намуд омадаи остино ёрам снимаиши замокати духтаро размери стандарт 46 то 52 пушам мешавад дарозишон ина занҷир доранд духтаро 230 сомон инош духтаро 210 сомон на ости надорад ёшон дарозакай 90 см